ассалому алайкум мухлисои шабакаи молбозори Масчоҳ. Дӯстони азиз, дар навори имрӯзаи мо барои шумо навор гирифтем як сар гови сементали очаву бача. Дӯсто, бачааш боқачча мебошад. Мол ягон хел камбудиш нест. Камбудиш ҳамин ки боқаталаб шуд. Мо сразу бурдам болои мошин сразу бурда дӯсто якум участковый боқои гигама боқо мондагӣ. Дар охири последни видео ва вақти боқомониш ҳастай. Ин сабаб тамошо кунед, маълумоти пурраро гирифта баъдан харидор кунед. Худо хоҳад моли ширияй касе гирад теъмор кунад, худо хоҳад баракат меёбад. Мо ин моло мисоли як рӯз наҷӯшем, ду рӯз наҷӯшем, хеле кор кардагӣ нест дӯсто. Ҳамин саҳари ноҷӯшида видео кардем, камак бачи макидик буд, тамом дӯсто. Дига молам хеле истодааст. Хеле вақти хеле пистону шушта, сина мисол пистонро калон карда наҷӯшида, хеле рости гап шир вайрон мешавад дӯстони азиз. Ҳамин сабаб чизе ки ҳақиқаташа навор кардем. Касоне бовар мекунед, бовар бекунед. Кадоме намекунед, бо ихтиёр аз дасти шумо дӯсто. Нархи мол дӯстони азиз, нархш мегем чунки сразу мардум нархаш ба интересоват мекунад. Нархи мол 44700 сомон очаву бача. Боз муомилаи хуб дорад иншоалло ва доставка ҳам дорад. Доставкаш ягон хел мушкилӣ нест дӯстони азиз. Фақат сухан мекунед иншоалло тамом. Мана бачааш буқачаи 3 моҳа ба гуфти соҳибаш бародаро. Шираш ҳам бошад ҳосилдор, ғафс. Шираш дӯсто ғафси зуда иншоалло касе гирад аз молаш баракат меёбад. Агар як рӯз ба худо хоҳад як 6 кило, 5 кило то 7 кило агар очаш ем хӯрад, худо хоҳад беҳтарин моли хуб мешавад иншоалло дӯсто. ҳаракат мекунем мардуми ширхӯр, касоне ки ширхӯред, успед кунед, харидорӣ намоед бародаро. Нархшам боварӣ дорам худо хоҳад нархи бад нест. иншоалло беҳтарин нархе дӯсто. Доставкашам гуфтем ягон хел мушкилӣ нест иншоалло. Доставкаш бе ягон хел мушкилӣ. Мана вақти боқомонишам ҳозир навор кардагӣ. Мана дӯсто боқаи гигант, сементали гигант 850 то 900 кило вазми зиндашай худо хоҳад. ин навор ай дурӣ навор кардагӣ. Мо камеро монду дар дурӣ худам хел навор кардагӣ. Мана телефони дигари дастам ба ай дӯсто видео карсодам. Бо вай видео ки дар наздика хоҳед боқиша нишон медиҳам. Худои меҳрибон нигаҳбон, та навораҳои оянда дӯсто.